ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштаҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, алишӣ ва ҳар гуна ҳастае ки ҳамаш пешкаш мекунанд, аз 7000 сомон сар мешаванд. хоб видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кораем. Дар видеои оянда мошини гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номарои имо ватсап рой кунем. Дар видеои оянда реклама мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 50 дирам. ай шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имо ва ватсаптон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва лайкота намонем. видеонавора полни худ поделиса кунед. раҳмо доред дастгиритон рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза дӯстон Daewoo Lacetti ҳастае ки соли бароишаш 2005 соле ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.5 литри простой ҳастае ки коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мотори вагони нав задагӣ ҳастанд. кожини салон, 4 диска, 4 балони миёна. мошин обшим сасияниш беҳтарин ҳастае ки мошина қариб як одам айкадаги, яъне ки зан айкадаги ҳастае, духтар айкадаги ҳастае. мошин тоза гаштага. бардони азиз срочна барои Россия рафтан сум дар кора мега ба ҳам хотир мефурӯшанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 31000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. муомилаи хуб дорад. фақат одамони харидор занг зананд. марҳамат, рақамошон дар поёни видео ҳаст. кадомтон агар харидори аниқ бошен, дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба деми мошини фурӯшӣ. хоб Daewoo Leganza ҳастае дӯстон ки соли бароишаш 2002 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.8 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 диска дорад, 4 балони нав, хадавоямаш 100% задаги пуштагӣ надорад. салон тоза, аккумулятори нав. мошин полни худ маладёжная. ай сабаби ки ягон кас нестае ки мошина ҳайкана мега, дар хона ҳеч кас нест ки ҳайкана, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшанд срочна. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомон ки бо муомила мекунем. гуфта яъне ки срочна дӯстон, яъне ки бисёртар арзон мекунем. гуфта кадоме ки харидори аниқ мошина арзони хуб мекунанд. марҳамат, рақамҳои Россияшон ҳастад дӯстони азиз, яъне ки дар ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед ва ватсапам доранд ки дигар маълумоти пурра бо ҳамин рақамҳо. хоб агар шумо манқали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номарои имо ватсап рой кунед дӯстони азиз. мо инем хе реклама мемонем. мегзарем ба сеюми мошини фурӯшӣ. хоб сеюми мошини фурӯшӣ навбатии мо ҳастад дӯстон ки BMW 3 сериясае ки чӣ хеле бардорон хоҳиш карда буданд ки арзоншон монем. мо хай ҷудо карда гирифтем. соли бароишаш бошад 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой гуфтага соҳибшон, яъне ки 1.6 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 балони миёна, 4 диска, электропакет. мошин 100% гуфтага фақат мегирен ҳай мекунем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомон ки бозам савдо мешавад дар назди капот гуфтагиай. марҳамат, рақамҳои телефоншон ҳастае, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. хоб лайкотон намонем. баъдон аз шумо хоҳиш мекунем лайкотон дареғ надорем ва дар шумо чӣ мошине ки дар кора то чанд сомона кадом сол дар комментари нависем, мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. хоб чорум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Opel Astra F ки дар кузови хачбек соли бароишаш 1991 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. хоб мошина ду балони пешаш мега пачка до тайга ахивош мега, яъне ки миёна ҳаста, яъне ки свети радноиш серебристи ҳуҷҷатош то охири ҳамин сола ҳаста мега. хоб маълумоти пурра дӯстони азиз аз худашон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомон ки бозам савдо мешавад. гуфтага дар назди капот хоҳиш кардага ки фақат одамони харидор занг зананд, беҳуда, яъне ки моро ғам натиҳанд. мо одамое ки мисол кор доранд ака. агар кадомтон харидори аниқ бошанд, дигар маълумоти пуррашро аз худашон мегирад. 4 диска ҳам дорад. марҳамат, занг занед маълумоти бештар аз худашон. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшии навбатӣ бардор ҳастае Mercedes-Benz C-классае ки сечка соли бароишаш 1995 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моториш
як 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ ҳастем, мега 4 та балони миёна, 4 та диска, як кам-кам айберонуш мелишовка кор дорам, мега намедонам чӣ дар назар дорам. дӯстони азиз, хай дигар маълумот чӣ мегирен, мелишовка кор доштае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав фурӯхта мешавад бо нархи 29500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад дар назди Капот. хоб рақамошон ҳастае ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшии навбатӣ мо бардорем ваз 2107 маладиёжини ҳастае ки соли бароишош 2003 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мошин ягон яъне камбудӣ надорад. 4 та балони нав, 4 та дискаҳои раднои худаш, дигар маълумоти бештар аз худашон. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомон ки боз муомила мекунем гуфтага, яъне ки савдо мешавад. вариантҳои алишия ҳам мешавад дӯстони азиз, яъне ки вариантҳотро пешниҳод кунед. рақамошон дар поёни видео. мошин 11000 сомон нархаш айни ҳол дар шаҳри Душанбе. хоб метавонед ки занг занед дигар маълумот чагирем ва видеонавори моро дар WhatsApp имотон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид, мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. хоб ҳафта мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Daewoo Nexia ҳастае ки соли бароишош 1999 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега. мошин ҳамаҷо 100%, фақат ам як краска мекунед, дигар тамом. хоб мотор 100% мега нав мотор карде мега. аккумулятори нави аккум задага, ду балони пешаш навай, 4 та диска, яъне ки ҳуҷҷатош то 11 моҳи дигар яъне ки ҳуҷҷат дора мега соҳибшон. дигар ҳамаҷош 100%, фақат як краска мекунед. свети радноиш намихе серебристия. агар ки хоҳем краска мекунед, нахоҳем намихе мегарден. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 8500 сомонӣ ки боз савдо мекунем гуфтагиай. марҳамат. рақамошон дар поёни видео ҳастанд ва вариантҳои алишия ҳам дорад ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бардорам Opel Astra F ки дар кузови хатчбек соли бароишаш 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. хоб 4 та балони миёна, 4 та диска, хадавои ҳамаш 100% ки мошина мегирен ҳамин ки нашоду ҳуҷҷат дигар маълумот неста. дӯстон кадом метавонед агар харидор бошед ягон вариант доред, аз худашон маълумоти бештараша мегирен. айни ҳол мошин қарор дорад дар пойтахт дар тарафҳои Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17500 сомонӣ ки боз арзон мешавад гуфтага, яъне ки муомилаи хубам дорад. марҳамат. рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонед муроҷиат карда ва маълумоти пуррашро аз худашон гирен. шумо агарам хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номерои имо ба WhatsApp роя кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз ваз Niva ҳастае ки хеле бародаро хоҳиш карда буданд ки арзон шакофта ба шумо пешниҳод кунем ва шумо да ёфтем, пешкаштон мекунем. хоб соли бароишош 2003 солае ки судишвориш бензини холия газ надорад. объем моторош 1.7 литри простой ҳастае, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошина мега нав мотор карде, мотори нав задага ҳаста. мошин 100%, 4 та балони нав, 4 та дискаи худаш, 1 тага запаска. мошин салон тоза, мотор ҳамаш 100%. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомон ки боз муомила мекунем гуфтага. дӯстони азиз, яъне ки мошин арзона, ман намедонам ба кадом сабаб. хоб рақамошон дар поёни видео ҳастае ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. хоб даҳум мошини фурӯшӣ ҳастае ки хеле бародаро хоҳиш карда буданд. ваз 2106 ки маладиёжини ҳастае, соли бароишош 2000 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой ҳастае, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та балони миёна, 4 та дискаҳои худаш. мошин 100% пӯшидагӣ надорад. полни худ маладиёжине ки моторош 32106 мега моторшон. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки бо савдо мешавад гуфтага дар назди Капот.
марҳамат рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша дӯстони азиз аз худашон гирен. лайкотон намонед ва хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар ватсаптон имотон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. خب 11 ماشین فروشی بردارن است اوپل وکتر است که سالی برایش از 1995 سالی که سودشورش بنزین گاز دارد کار میکنه ابیو موتورش یک 6 لیتری پراستو است کاروبکاش مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیکی میگه صاحبشون 4 تا بالون میونه. خب سالن تازه سویت رادنوش خیلی ویشنوی یعنی که اولوچگی است رادنوی کراسکاش. خب دیگه معلومات پرودوسون از خودشون میگیرن. این حال قرار دارد در ناحیه دنغره فروخته میشد با نرخ 16000 سومون که باز معامله میکنیم گفتگی. خب رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونید دیگه معلوماتی پورش رو از خودشون گیرن. خب با شما اگر چی ماشینی که در کار باشه برای خریدن در کامنت نویسید که کدام سال باشه کدام ماشین در کار از کدام نوعیه تا چند سومونه دوستان عزیز ما کامنت شما را خونده در ویدیو آینده با شما پیشکش میکنیم. مگذاریم بعد 12 ماشین فروشی. خب 12 ماشین فروشی نوبتی دوستان تویوتا کارول هست که سال برایش 2007 سال سوزشوریش بنزین گاز دارد کار میکنه ابیو موتورش یک 4 لیتری پراستو است کاروبکاش مکانیکی ماشین در حالت خوبی بهترین قرار دارد. 4 تا بالون نو 4 تا دیسک ها و کانسنر حجتش 6 ماه دیگه ماشین 100% میگه کاروبکا همش 100% کار میکنه. دیگه معلومات پورا از خودشون دوستان. خب این حال قرار دارد در شهر باختر در قرغونتپه فروخته میشد با نرخ 42000 سومونی که باز معامله میکنیم گفتگی ماشین 100% به یگان کمبودی کدامی که خریداری انیق باشد ماشین بیا از پیش بیند با سودا میکنیم. خب رقمشون هست که میتونن دیگه معلومات پرش رو از خودشون گیریم. بردون عزیز شما اگر هم خیلی ماشین فروشی داشته باشید برای فروختن برای رکلام کردن یا که خانه زمین کوارتیره در نمره ایمو واتساپ روی کنیم بردار ما در ویدیو آینده ماشین روی کدگیتون قطعی خونه‌تون رکلام میمونیم. چی ماشینی که در کار در کامنت نویسید در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم. این بود 12 ماشین فروشی ما تا ویدیو آینده. خدا نگهبانی همه شما خیر.